дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. хуруҷи коронавируси нави ковид омикрон XBB дар тоҷикистон асоси воқеӣ надорад. ба истифодадиҳии наздик 4000 иншоот дар вилояти Суғд. таҳлилу баррасии масъалаҳои муҳими рӯз. бунёди боғ дар деҳаи Шингак. пирӯзии Муин Ғафуров бар размикори ҷопонӣ. хуруҷи коронавируси нави ковид омикрон XBB дар тоҷикистон асоси воқеӣ надорад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ аз ҷумла WhatsApp ва Telegram матни тавсияномае аз номи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба хуруҷи навъи нави коронавируси ковид омикрон XBB дар Тоҷикистон паҳн гашта. вобаста ба ин вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони кишвар мерасонад ки маводи мазкур ҳеҷ алоқамандие ба вазорат надошта, он аз номи саҳифаҳои сохта ё ба ибораи дигар фейк нашру пахш карда мешавад. аз ин лиҳоз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми сокинони мамлакат даъват менамояд ки ба ҳар гуна хабару овозаҳои бардурӯғ вобаста ба хуруҷи сироити мазкур ки гӯё дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст бовар накунанд. соли 2024 ба истиқболи ҷашни Фархундаи миллат 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 3903 иншоот мавриди истифода қарор гирифт. дар ин хусус Амид Ховар бо истинод ба хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд хабар медиҳад. дар маҷмӯъ то ин ҷашни Фархунда дар вилояти Суғд 12000 иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ бунёд ва таъмиру навсозӣ карда мешавад. аз оғози маъракаи омодагӣ ба ин ҷашн 8755 иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ бунёд ва мавриди таҷдиду тармим қарор гирифта, дар иншооти боқӣ монда корҳои сохтмонӣ идома дорад. масъала ва вазифагузориҳое ки дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2024 дар суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва зимни муҳокимаи масъалаҳо баён гардиданд дар маҷлиси назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент шарҳу тавзеҳ дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи масъулини ниҳодҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони ташкилоту муассисаҳоро ба иҷрои нишондиҳандаҳои паёми навбатии сарвари давлат ба маҷлиси олии мамлакат аз ҷумла мусоидат ба ташаккули иқтисоди сабз, суръат бахшидани раванди рақамикунонии соҳаҳои иқтисодии миллӣ ва вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои нави истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок, тақвияти иқтидори содиротӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоӣ, рушди соҳаҳои саноат, кишоварзӣ, вусъати корҳои бунёдкорӣ, беҳдошти сатҳу сифати таълиму тарбия, хидматрасонии тиббӣ, истифодаи босамари маблағҳои бюҷетӣ ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз ки дар маҷлиси васеи ҳукумати кишвар сухан рафт ҷалб намуд. масъулони ниҳодҳои шаҳрдорӣ ва ташкилоту муассисаҳои марбута ҳамчунин вазифадор гардиданд ки барои вусъат бахшидан ба маъракаи ниҳодшинонию сабзкорӣ, тозаю озода нигоҳ доштани маҳалли кор ва зист, канори роҳҳо, вусъат додани бинокорӣ, аз байн бурдани дӯкону нуқтаҳои муваққатии савдо, рушди соҳаи кишоварзӣ, васеъ намудани майдони кишти картошка, истифодаи тракторҳои тасмачарх дар шудгори заминҳо, яхобмонӣ, тарғиби фарҳанги шаҳрнишинӣ, беҳдошти сифати таҳсилот дар муассисаҳои таълимӣ, пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон, ба таҳсил дар муассисаҳои миёнаи олии касбӣ бештар ҷалб намудани духтарон, танзими ҷашну маъракаҳо, омодагӣ ба маъракаи даъвати ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, тадбирҳои амалиандешанд. инчунин дастур дода шуд ки дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳот бо иштироки фаъолон масъалаҳое ки дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ шуданд шарҳу тавзеҳ дода, вазифаҳо ҷиҳати иҷрои онҳо муайян ва мушаххас карда шаванд.
сокинони деҳаи шингаки ҷамоати деҳоти хурмии шаҳри панҷакен, деҳқонони варзида Аҳрор Идмишев, Абдуғаффор Олимов ва Раҳим Пиримқулов дар заминҳои собиқ лалмии кӯҳдомани паҳлӯи деҳа боғ бунёд карданд. бояд гуфт ки боғ дар 2,5 гектар замин бунёд шуда бо лӯлаҳо аз масофаи 3 километр об оварда шуд. дар ин боғ беш аз 20 навъи ниҳолҳои мева ва сояафкан парвариш карда мешавад. ҳоло боғбонҳои собиқадор барои захира намудани об ба бунёди ҳавз машғул ҳастанд. бо он дар мавсими камобӣ боғро обёрӣ менамоянд. размикории тоҷик Муин Ғафуров дар мусобиқаи муҳорибаҳои омехтаи UFC 311 дар толори интиюд довми Лос-Анҷелеси Амрико варзишгари ҷопон Риня Накамураро мағлуб кард. рақобат давоми 3 раунди пешбинишуда идома ёфта. бо қарори якдилонаи дуварон Ғафуров ғолиб дониста шуд. барои размикор аз Тоҷикистон ин дуюмин пирӯзии пайдарпай ва 20-мин дар фаъолияти ҳунариаш мебошад. бояд гуфт ки рақиби ӯ ҷопонӣ то ҳол таъми бохтро начашида Риня Накамура то ин дам дар 3 қувваозмоӣ дар UFC дастболо шуда буд. Накамура дар давоми тамоми муддати фаъолияти варзишии худ бори нахуст шикаст хӯрд. ёдовар мешавем ки пас аз 2 бохт дар рақобатҳои аввал Муин Ғафуров акнун ба пирӯзии дуюм дар лигаи пурзӯртарин ноил гардид. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.